намоишгоҳи маҳсулоти кишоварзӣ, саноатӣ, ҳунарҳои мардумӣ ва таомҳои миллии сокинони шаҳру ноҳияҳои мамлакат тӯли чанд рӯз аст ки дар боғҳои фарҳангию фароғатии пойтахт баргузор мегардад. Ин тадбир ба муносибати ҷашни умумимиллии 32-солагии истиқлоли давлатӣ ба роҳ монда шудааст. Дар боғи Ирам намоишфурӯши сокинони вилояти Хатлон ва шаҳру ноҳияҳои он, дар боғи фарҳангу фароғатӣ ба номи Садриддин Айнӣ намоишфурӯши шаҳри Турсунзода ва ноҳияи Шаҳри Нав ва дар боғи Кӯли ҷавонон намоишфурӯши ноҳияҳои Варзоб ва Сино чанд рӯз аст ки идома дорад. дар ин намоишгоҳҳо сокинони шаҳри Душанбе имкон пайдо мекунанд ки маҳсулоти кишоварзӣ аз қабили полезиҳо, меваҷот, сабзавоти тару тоза, молҳои саноатӣ, хӯрокворӣ, нӯшокиҳои ташташикан, консерваҳо, маҳсулоти қаннодӣ, насоҷӣ ва ғайраро бо нархи дастрас харидорӣ намоянд. кишоварзони шаҳри Турсунзода ва ноҳияи Шаҳри Нав дар боғи фарҳангу фароғатӣ ба номи Садриддин Айнӣ маҳсулоти ниёзи аввалия аз қабили картошка, пиёз, сабзӣ ва дигар навъи маҳсулотро дар муқоиса ба нархи бозор арзонтар пешкашии сокинони ноҳияи Исмоили Сомонӣ гардониданд. дар боғи Ирам бошад аҳли заҳмати вилояти Хатлон аз ҷумла шаҳру ноҳияҳои Кӯлоб, Мирсаид Али Ҳамадонӣ, Абдураҳмони Ҷомӣ, Ҷайҳун, Шамсиддини Шоҳин, Фархор, Ёвон, Вахш, Хӯросон ва Қубодиён дастранҷи худро пешкаши харидорони ноҳияи марказии шаҳри Душанбе гардониданд. дар доираи баргузории ин намоишгоҳ сокинони ноҳияи Исмоили Сомонӣ имкон пайдо карданд ки маҳсулоти гӯштӣ, инчунин тухм, донагиҳо ва дигар маҳсулоти хӯроквориро бо нархи дастрас харидорӣ намоянд. барои сокинони ноҳияи Сино дар боғи Кӯли ҷавонон намоишфурӯши сокинони ноҳияҳои Варзоб ва Сино баргузор карда шуд. тамоми намуди маҳсулоте ки дар намоишгоҳ ба фурӯш гузошта шуда буданд бо нархи 20% арзонтар аз нархи бозор пешкаши харидорон мешавад. дар ин намоишгоҳҳо аз ҷониби ташкилкунандагон ҳунарҳои мардумӣ, катҳои бо нақшу нигори милли кандакорӣ шуда, маҳсули дастии ҳунармандони чирадаст, оҳангарон, дуретгарон, либосҳои миллии занона ва мардона пешниҳоди сокинон карда шуд. мавриди тазаккур аст ки дар рӯзҳои таҷлили ҷашни муқаддаси истиқлоли давлатӣ дар асоси дастуру супоришҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар тамоми боғҳои фарҳангию фароғатии пойтахт дар баробари намоишгоҳҳои маҳсулоти кишоварзию саноатӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ҳамчунин барномаҳои бошукӯҳи фарҳангӣ баргузор мегарданд.